наврӯзи оламафрӯзро сокинони ноҳияи Масчор мутантан ҷашн гирифтанд. Ба муносибати истиқболи ҷашни Наврӯз дар қасри фарҳанги ноҳия чорабинии идона доир карда шуд. Саҳни қасрро намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла кашидадӯзию гулдӯзиҳо ва дигар дастовардҳои сокинон оро медод. Занон ҳунару маҳорати дастархонороии худро нишон дода, бо он на танҳо таомҳои миллиро ба мардум пешкаш, балки ба насли ҷавон меомӯзонданд. меҳмонони чорабинӣ аз намоишгоҳ тамошо намуда, ба маҳорати бонувони ин минтақа баҳои баланд доданд. идгоҳро қироати шеъру суруд аз ҷониби наврасону ҷавонон дар васфи Наврӯз пуршукӯҳ мегардонид. Зеро ҷавонон бо қироати шеър таваҷҷӯҳи иштирокдоронро ба худ бештар ҷалб менамуданд, ки саропо тараннумгари васфи Наврӯз буд. نوروز شد و لاله خوش رنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد. مرغان هوا جمله بیکردن پرواز، مرغ دل من از قفس تنگ برآمد. نوروز به نوبهار کی میبینم، گلها را به شش قطار کی میبینم. گلها را به شش قطار در فصل بهار، دنیا را به یک قرار کی میبینم. дар толори қасри фарҳанги ноҳия бо иштироки зиёди сокинон чорабинӣ ба вуқӯъ пайваст. Назди ҳозирин намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сухан намуда табрикоти идонаи роҳбарияти олии кишварро ба саҳми ҳозирин расонид. Гуфта шуд, ки бо ташаббуси пешвои миллат Наврӯз ба худ мақоми байналмилалӣ касб намуд. Имрӯз онро дар тамоми олам сокинони сайёра ҷашн мегиранд. Ҳамзамон муовини раиси вилоят номаи шодбошии раиси вилояти Суғд Раҷабу Аҳмадзодаро қироат намуда ҳамагонро бо ин ҷашни миллӣ шодбош гуфт. Мардумии кӯҳандиёри тоҷикон ҳамасола ҷашни фархундаро бо омодагии ҳамаҷониба истиқбол мегиранд. Имсол низ Наврӯз дар ноҳияи Масчов дар сатҳи баланди ташкилӣ бо иштироки меҳмонон аз ҷумҳуриҳои ҳамсоя доир карда шуд. дар боғҳо сайлгоҳи наврӯзӣ ҳаст ва мардум бо чеҳраи бисёр зебои наврӯзӣ, бо суруру шодӣ, бо ифтихори бадланди ватандорӣ ин ҷашнро табрику муборакбод гуфта истоданд. баромад боди субҳу бӯи наврӯз ба коми дӯстону бахти пирӯз. муборак бодат ин солу ҳама сол, ҳумоюн бодат ин рӯзу ҳама рӯз. мардум бо шукргузорӣ аз замони тинҷу осуда дар фазои идона сайру гашт намуда ҳамдигарро бо ин рӯзи фархунда шодбош менамуданд. Дар ҳар як гӯша чорабиниҳои гуногуни идона баргузор карда мешуд. анъанаи наврӯз ва мероси қадимие ки сулҳу ваҳдат ва ягонагиро ҳамеша пойдор хоҳем кард. аз фурсати муносиб истифода бурда ман ҳамаи мардуми тоҷикистонро ба фарорасии наврӯзи аҷам таҳният гуфта ба ҳама хонаи обод умри бобаракат ва саодати баландро таманно дорам. тантанаҳои наврӯзӣ дар ин ноҳия то дер идома дошт. бо баргузории чунин оинҳои наврӯзӣ мардуми тоҷик ва кишварҳои ҳавзаи Наврӯз ин ҷашни аҷдодии ниёгонро бо шукӯҳу ҷалоли тоза ва орзуҳои нек истиқбол мегиранд. ин ҷашн шаҳодати он аст, ки инсонҳо нисбат ба ҳамдигар некхоҳ бошанд, бо сарҷамӣ зиндагиву ватанро обод менамоянд. маҳз ба ин хотир бо пешниҳоди пешвои миллат муҳтарам Имомали Раҳмон Наврӯз ҷаҳонӣ гардид, то дар рӯи олам сулҳу ваҳдат ва осоиштагию дӯстӣ байни одамон пойдор бимонад.